Уқа гуноҳе нестай, уқа гуноҳе нестай. Уқа гуноҳе нестай. Паноҳ ба Худованд. Паёме дорум ба он нафарое, ки мардума механдонанд, масхарабоз ҳастанд, наворҳои онҳо дар шабакаҳо давр мезанад ва садҳо ҳазор бинанда доранд, хусусан ҳамин нафаре, ки алон наворша тамошо карде. Бубине, ки чӣ мега. Як кори ҳарома васф мекуна, як робитаҳои номашрӯи худша баён мекуна, гап мезанаву мега, уқа гуноҳе нестай. Паноҳ ба Худованд. Паёми ман ба ҳамин масхарабозҳо ие, ки бародаро ва хоҳарое, ки ҳамин хеле масхарабозӣ мекуневу мардума механдонем, дар ҳар коре ки масхарабозӣ карде, дар умури динӣ масхарабозӣ накунем, дар корҳои ҳалолу ҳаром ҳаргиз масхарабозӣ накуневу забонтуна нигаҳ будорем. Ира яқин будоне, ки ба ин масхарабозӣ кардантун дар умури ҳалолу ҳаром имонтуна аз даст метие, аз доираи ислом хориҷ мешаве ва худтун огоҳ намешаве. Дар замони паёмбарам чанд нафаре ҳамин хел дар умури динӣ масхарабозӣ карданд, паёмбара истеҳзо карданд, масхара карданд, чанд корҳои дар оёти Худованд ҳамин хел масхарабозӣ карданд. Хоб, ва вақте онҳоро пурсиданд, ки чаро шумо хеле масхарабозӣ карде, медонӣ, онҳо чӣ гуфтанд? Ҳамин шуморо магар бипурсам, ки чаро шумо хел дар умури динӣ, дар кори ҳалолу ҳаром масхарабозӣ карде, чӣ меге? Ихая шӯхӣ кардем, акая, ба хотири мардум биханда. Онҳорам ҳамин гапа ҷавоб доданд, гуфтанд: хаяк шӯхӣ кардем. كنا نخوض ونلعب. Аллоҳи Раббулоламин аз забони онҳо мега. Вақте онҳоро пурсиданд, ки чаро шумо ин кора карде, онҳо чӣ гуфтанд? Як ҳамин хел шӯхӣ кардем. Пас Аллоҳи Раббулоламин дар ҷавоби онҳо чӣ гуфт? قد كفرتم بعد إيمانكم. Шумо ба ин кортун баъд аз имон овардантун кофир шуде. لا تعتذروا, гуфт, шумо узрхоҳӣ накунед, дига кофир шуде. Пас паноҳ ба Худо аз он нафарое, ки ҳамин кори ҳарома анҷом медиҳанд. Паноҳ ба Худованд. Аз Аллоҳ битарсе ва дар умури динӣ хеле масхарабозӣ накунед. Илова бар ин, шумо ҳамин масхарабозӣ кардантун кори гуноҳ ҳастад. Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васалам мефармояд: вайл аст барои он нафаре, ки дурӯғ мегӯяд, то мардум биханда, яъне бо дурӯғ мардума механдонад. ويل له، ويل له, мега, вайл аст барои ӯ, вайл аст барои ӯ. Паноҳ ба Худованд. Субҳоналлоҳ, шумо дар ин дунё мардума механдонед, мардума хирсанд нигаҳ медоред, вале худтун дар қиёмат гирён бо гирья ба маҳшаргоҳи Худованд ҳозир мешавед, дар ҳоле ки имонтунро аз даст додагӣ ҳастед. Тавба бикунед, ба сӯи Аллоҳ боз бигарде. Эй касое, ки ҳамин хел дар умури динӣ масхарабозӣ мекунед, баъзеша мебинӣ, ки никоҳа масхарабозӣ мекунанд. Якташ арӯс мешава, якташ мулло мешава, якташ бо шаҳ мешававу чунон масхарабозӣ мекунанд. Аз Аллоҳ битарсе. Қуръон хонданаву муллоҳоро бо масхара мекунанд. Паноҳ ба Худованд. Аз Аллоҳ битарсе, эй касое, ки ҳамин хеле масхарабозӣ мекунед. Шумо нафсҳои худтуна фаромӯш накунед, ки дар қиёмат чӣ хел ба маҳшаргоҳи қиёмата ҳозир мешавед. Нахо, субҳоналлоҳ, инсон ҳамин қадар фикр накунад, ки ҳамин коре, ки ман мекунам, оё Худованд хушнуд мешавад ё ки шайтон хушнуд мешавад. Ин кори шумо, худтуна савол битие: ба ҳамин кори кардагитон оё Худованд розӣ мешавад ё ки шайтон розӣ мешавад?